дар театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон ба номи Одилҷон Назаров намоишномаи бачагонаи Қурбоқачаи Якрав рӯи саҳна гузошта шуд. Намоишнома бори нахуст аз рӯи асари Толиби Озарахш ва таҳияи коргардони театр Мирзо Юсуф Ахмедов рӯи саҳна омад. Он бештар аз ҳаёту фаъолияти кӯдакону наврасон нақл мекунад. Бештари ҳунармандонашам кӯдакону наврасон буданд, ки бо маҳорати баланд нақши худро иҷро карданд. дар намоишномаи Қурбоқачаи Якрав дар умум 14 нафар ҳунармандони наврасу ҷавони театр баромад карданд. Мазмуну мундариҷаи баромади онҳо бештар фарогири ҳаёти кӯдакон, тарғиби бозиҳои миллии кӯдакона ва инчунин дӯстии байни ҷавонон маҳсуб мешуд. Бино ба гуфти коргардони театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон Мирзо Юсуф Ахмедов, ҳадафи асосии ба саҳна гузоштани намоишнома ин пеш аз ҳама баланд бардоштани завқи зебоипарастӣ дар кӯдакон, тарғиби дӯстию рафоқат, инсонпарварӣ, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва бозиҳои миллии кӯдакона маҳсуб мешавад. Вай таъкид кард, ки дар ҳолати писанд омадани намоишнома ба меҳмонон он дигарбора манзури тамошобинон ва наврасон мегарданд. мақсади гузоштани ин намоиш дар он буд, ки мо хостем он масалан ҳунарҳои мардумие ки аз байн рафта буданд ва он бозиҳои миллие ки дар давраи пеш бо боёни мо падару модарони мо бозӣ мекарданд, мо хостем ана ҳаминро ба тамошобинони имрӯза, ба кӯдакон ва наврасон намоиш дода ана ҳамон бозиҳоро аз нав эҳё кунем. На ин ки фақат дар вақти наврӯз як бор намоиш дода аз хотир барорем. Чӣ хел ки ҳозир ҳама ба воситаи телефон овора шуданд, мо хостем ки ана ҳамин бозиҳои миллӣ аз нав эҳё шаванд. дар нахуст намоиши Қурбоқачаи Якрав ҳунармандони театри шаҳру навоҳии вилояти Суғд ва чанде аз мактабҳои шаҳри Хуҷанд даъват шуданд. Намоишнома беш аз 50 дақиқа идома кард. иҷрои нақшҳо аз ҷониби кӯдакону наврасон бо маҳорати баланд иҷро гардид, ки меҳмонон ҳам ба ҳунарнамоии онҳо баҳои арзанда доданд. намоишномаи Қурбоқачаи Якрав дар соли 2022 сеюмин барнома ба ҳисоб меравад, яъне оғози соли ҷорӣ намоишномаи солинавӣ ва моҳи март бошад барномаи Наврӯзи манзури наврасону ҷавонон шуда буд. гузориши Шаҳзода Аюбова, Фарзона Шамсиева ва Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоотии Хабар.